салом алайкум дӯстон, паплинои доинга тамошо кунед. Як либос 50 сомон, ду либос боло доставка мекунем. Беҳад матраш ғафшшои доингои пешина, беҳад качествашон качестваи нағзе, пахтаи тоза, бо диққат рангошо тамошо кунем. Ҳамаи намудаш ҳастае. Касе ки бо оптом мегирад, оптом дорем, касоне ки 10 либос боло мегирад, оптом дорем. Матрашон ғафси хушрӯи гаранҷ хади паплинои доинги пешина ғафсан, хеле ҳозиравори тунук нестан. Беҳад качестваи нағзе доставка ба ҳама ҷоя дорем. Бо диққат рангошо тамошо кунем. Ин гулакаш дута ранг дорад. Бардоиш бо қаламфурчам ду ранг дорад, зард дорад, баъд фиолети дорад, бо ин глинаваш 5 та ранг дорад. Қаламфур 5 та ранг дорад, бардови дорад, ин хеле осмонӣ дорад, баъд сабз дорад, бежви дорад, баъд сабзи рӯшан дорад. Ин гулшам дута ранг дорад, кабуд дорад, бардови дорад. Беҳад матрашон нағзе. Дӯстон лайк подписатсия фаромӯш накунед. Ин гулмайда 3 ранг дорад.